мардум хел камар кардаву ин шахҳоро кофта роҳ сохтаанд. инҷоро бо сангу симент бардоштаанд ва ҳамин хел роҳи мошингардро аз дарё берун лаблаби дарё бурдаанд. ин кӯҳҳои баланд, шахҳои баландро мебинед дар ду лаби дарёчаи назарӣ қӯрғонча. ин хати ноқили барқ аст ки ба самти деҳаи боло деҳи боло меравад. ин дарёча ҳоло андак обаш тира, шояд дар баландкӯҳҳо борон боридааст. онҷо як камари бисёр аҷоиб аз ҳамон ҷо об заҳида мебарояд ва намаш ҳоло маълум, аммо фасли баҳорон ин нам хеле зиёд мешавад.